мактаби ҳаст 3-4 ҳазор талаба дорад. мисол ин омӯзгор чанд рӯз мешавад ба назди шогирдонаш намеравад. Ба кӯча ҳам намебарояд, то ба қавли худаш мавриди аблава қарор нагирад. 5 рӯз пеш ӯ бо ҳамкасбони ҷавонашро, ки дар яке аз мактабҳои шаҳри Душанбе дарс медиҳанд, ба маҷлисе даъват кардаанд. маҷлис хабар кардан дар муассисаҳо. ҳама муаллимои ҷавон хестан ба маҷлис рафтан. мо ҳам ба яке аз муаллимои ҷавон хестем ба маҷлис рафтем. якта шинос гуфт ки ин маҷлис фикр мекунам вообще дар ин маҳал маҷлис мумкин нест, охир дарс ай. ман онҷа гашта ба хона омадам, дигар кор нарафтам. амроҳам ҳамаш рафтан даромадан маҷлис, духтароро ҷавоб додан, бачаҳоро ҳамаро гирифта дагазин бор карда бурдан. як чанд рӯз қаблаш дар донишгоҳҳо маҷлис шид, ҳамин чиз рафт. ҳамкурсои мо буданд, мисол ки бурдан моро маҷлис хабар карданд, аз ҳамонҷа 3 газелда бор карда бурдан аз дирни зал. ба ҳамон хотир уже дили ман вай рафт ки ҳамишам ба мисли ҳамон дигарош аста ки мисол як нақша. даъвати омӯзгорони ҷавон ба артиш бо шеваҳои нав ба қавли ин ҳамсуҳбатамон ба кору нақшаҳои онҳо таъсир гузоштааст. бисёри мақолаву чизҳои моно аз кор мегирифтем, аз таҷриба бояд менавиштем. баъд корҳои илмимона бояд менавиштем. мисол китоб хондуштан дар кор, аз китобхонаи миллӣ рафтан дар кор. кори осон нест. мисол 100-120 саҳифа мақсад мақолавай навиштан дар кор, кори илмӣ навиштан дар кор, рисолаи магистрӣ. ура намешавад, дар хона шитан намешавад. рӯзи 1 апрел даъвати баҳорӣ ба артиши Тоҷикистон бар асоси қонуни нав дар бораи хидмати ҳарбӣ оғоз шуд. бо гузашти як ҳафта аз шурӯъи ин маърака, нахустин шикоятҳо низ аз ҷалби иҷбории ҷавонон ба артиш ва ё сарбозшикор садо медиҳад. ин дар ҳолест ки гуфта мешуд, ин тар ба масъалаи даъвати ҷавонон ба артиш беҳбудӣ меорад. бархе аз ҳуқуқшиносон ҷалби омӯзгоронро аз мактаб ба хидмати ҳарбӣ ғайриқонунӣ ҳисобида, мегӯянд набояд аз чунин усулҳо кор гирифта шавад. чанде ки қонун дар таҳрири нав қабул карда бошад, вале тартиби даъвати шаҳрвандон ба хизмати ҳарбӣ иваз нашудааст. яъне бояд даъватномаҳо 5 рӯз пеш аз ба нуқтаи даъват ҳозир шудани даъватшавандагон супорида шавад. яъне ин тартиб тағйир нашудааст ва бояд ин тавр бошад. аз ҷалби иҷборӣ ба артиш бо шеваҳои гуногун на танҳо баъзе омӯзгорон, балки магистрон низ шикоят кардаанд. дар ҳамин ҳол вазорати дифоъи Тоҷикистон мегӯяд, ба онҳо шикоят ва ё муроҷиат аз ҳолатҳои ба қавли аблава нарасидааст. инҷа як мушкилот ҳаст ки масалан баъзи шаҳрвандо аз маҳале ки дар ҷое ки зиндагӣ мекунанд, маҳали зисти худа иваз мекунанд, дар қайд намемонанд. яъне инам риоя накардани талаботи ҳамин қонун дар бораи ӯҳдадори ҳарбӣ ва хизмати ҳарбӣ. вақти шаҳрванд макони зисти доимиро тарк мекунад ба дигар минтақа, масалан ё ки дигар маҳал барои истиқомати минбаъда дар ваколатҳои мақомоти корҳои дохилӣ медорад, тибқи талаботи қонун дар бораи ӯҳдадори ҳарбӣ ки вай пайдо кунад, ҳозир кунад. ҳамсуҳбати омӯзгори мо чунин иддаоро рад мекунад ва мегӯяд дар қайди макони зисташ аст, вале бо далели бад будани вазъи саломатиаш имкони хидмати ҳарбиро надорад. дар Тоҷикистон дар 2 навбат баҳор ва тирамо ҷавонони аз синни 18 то 27 соларо барои хидмат дар артиш ҷалб мекунанд.